Зиндагӣ аз мара буда, ҳамдили деринаро мехарошад ёдоям, дарду доғи синаро, дарду доғи синаро, зиндагӣ. Салому алейкум. Алейкум. Нахези, нахези. Соди акай сади саломати хуб аст. Чӣ хел? Саломати хуб ки. Ҳай хел қурбон, чӣ шитаи съёмка ра сар кунем охи? Э, куҷо сар мекунем? Ҳоли манижа неомадай. Бо наёмада. Опа зангш назадӣ? Э, занг задам, намебардора, а? Ҳо, зангш мезанам, номерома ҷавоб наметиҳа, бо бебинам аю. Ақалан Ина ома. Ассалому алайкум. Салом, Садиқ. Салом. Салом. Қурбонсозӣ. Қурбон созай. Куҷо мегади, дер кардӣ? Бахшиши зиёд, дер кардем. Рафтем, мерем съёмка. Ба дер накардӣ? Ман хеле ким куҷо раҳи дур мехезам, меём ки ҳамин съёмкамона тез буд кунем, ман бихезам, барам торим ношида хона да бирасам. Куҷо намегади? Ақалан телефонта намебардорӣ? Рости гап, дар хонаи дузанда будем. Бахшиши зиёд, дер карда бошум, дар хонаи дузанда будем барамқа. Чӣ? Дар пеши дузанда будӣ? Аввал манам мебахшӣ, Манижаҷон. Ай вақте ки ман тара мешиносам, ту дар танат як кирта дорӣ. Ту ҳамин қашамара бугӯ ки ту дар пеши дузанда чӣ кор мекардӣ, ки бо ба ҳамон киртат омадаӣ? Акай Садӣ, акай Комил, шумо мара бовар кунед. Ай пеш дузанда омадам. А, фаҳмо. Манижа ҳами кирташ медара, мери пеши дузанда медуза, мепӯша, бо миёи съёмка. Ҳа, мардак, мешти мехести, мегуфтӣ, кай духтарам калон шава, шуш бутам, кай духтарам калон шава, шуш бутам. Оина калон шуш, шуш додем, даи 2 рӯзи набудагиш чӣ қазиқӣ? Эй, занак, мегӯйда, ба зиқ намешай. Ӯ як ҷони ман бидохи, як гили ҳамин хона бидохе. Рост мегӣ, рост мегӣ, мардакҷон. Нами ай рӯзе кам 2 рӯз шуд, ки духтар монеста, якоем хона медод, дар назарам ки чим читарияи хона. Бовар ка, ҳар рӯз медаромадем, ай дай дар касун ман мебурмад, медид ки очаш нест. Духтараки ҳам хеле ба меҳр бидохи, духтараки. Уфе, мардаке, марам зиқ кардӣ ба ҳами гапот. Хай, зиқ наша, занак, ҳоли ёшем, ягон гап мешавада бо охи. Воридуше кубхи кияй? Ҳамон одами бефара нав 2 рӯз шидай туи духтармона. Чӣ гапай буи? Ё ҳамсоя пасудош омада боша, бара би. Омадам, омадам, омадам. Удраиҷа? Иби. Ина бира пеши очат. Чӣ гапай? Чӣ гапай, чӣ гапай? Дили ҷигармоно хӯрдай. Э, чӣ гапай, хидиши қад ҷанги ҷанҷола, чӣ гапай? Э, биё, мардак. Домод, чӣ гапай, мана пум, чӣ гапай? Чӣ хел чӣ гапай? Кай буту феъли рафтори духтарта намедонӣ. Ҳамин феъли рафторшон хуб мекунед, баъд бо шум медодӣ, намешӣ. Дар 2 рӯзи эстодагиш очам қити ҷанг шид, отам қити ҷанг шид, хоҳари апом қити ҷанг шид, тамоми қишлоқ қити ҷанг шид. Э, ҳатто раиси маҳалла қити ҳам ҷанг шид. Ҳамин ман духтарта овардум. Бигирем, худи духтари дар кор нест. Гӯш ки, домод, мо севи фурӯхтагира дигар қабул намекунем. Рост мега, магазинчи севи фурӯхтагира дигар обратно қабул намекунад. Бигза, иста. Э, хола, э, тағоӣ, дига қабул намекунад, дига қабул намекунад. Магазинчи севи газидагира намефурӯшад. Ассалому алейкум. Здравствуйте. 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 Охи, здравствуйте. Вы таджики? А, таджикама. По-таджикски разговариваете ли? А, давайте. По-таджикски разговариваете? Да. Таджикски разговариваете? О, гап занен, охи. А, тоҷикиро медонӣ? Бале. Ба намеги, охи, тоҷикиро. Чӣ дора, ки ман наоби. Ака, ма наз медонам забонҳоро, гуфтам ки як Чӣ омада? Кани аз санҷум шумо медоне гуфтам. Созе дига тинҷи духтари хушро. Нағз, раҳмат. Марам нағзам. Ай боғ тамошо омадем мо. Беҳтарин. Медонӣ чӣ духтари хушро? Чӣ? Ҳол саросима наша, ҳоз гап мезанам. Мада мардак боре сахт маъқуле. Баъд? Ба ҳичи гуфтам ки агар ки мара маъқул бошо, мисол хонамон одам рӯй кунӣ. Э, хонатон одам рӯй кунӣ ман. Э, медонӣ чӣ духтари хушро? Ҳамин ту мада ганда маъқулида? Шафшаф накӣ, шафтолии гапа гап зан. Шафтолии гап ҳамин ки агар ки розӣ бошӣ, як мақсад бигирем охир дигар. Гапа кам кӯ, ман шӯхӣ нестам. Коксте аиҷа. Коксаш чӣ? Э, ғам нате, хе аиҷа бира нафоридӣ. Нафоридӣ? Э, гӯш куда, ман форум нафорум ки мардак бори мада маъқулӣ медуздам та. Чӣ хел фаҳмидӣ? Медуздӣ? Ай, бо медуздидай. Э, гӯш кун, ман панҷ ака дорум. Дуташ боксёр, сеташ гӯштингир. Ку кани гап зан? Кани гап зан, чӣ хел медуздӣ? Забонта хӯрдӣ? Кани гап зан? Э, бе, бе, духтар шӯхит кардам, э? Омад дузда монанду. Арӯси хушдили мо чашмони оҳу дорад, миёни абрӯ дорад, миёни абрӯ дорад. Ҷон, дидия тӯи мо чӣ хел гузашт? Шабнами Сурайё, Фарзони Хуршед, Зулайхо, Хайриддини Шариф, Дилшоди Файзулло, Наимҷони Сайдалӣ, Рӯзибеки Файзалӣ, Шердилҷон тӯи ба дараҷаи олӣ гузашта, чӣ хел хондан ҳунармандо. Охи гуфтӣ ҷон Садриддин Наҷмиддина меёрам, Садриддин Наҷмиддина наёвардӣ ку? Э, ҷон, охи Садриддин дар худи Канадай. Ма қитиш гап задум, гуфт ки тӯйтон бигзара, ба миём, як саати дига ма бо ҳамихе мехонум. Хеле бо мебинем. Мебинем хеле бо. Ҷон, ҳами як савол дорум тудам. Ҳами пеш аймара гирифтан ягон тихти гап мезидӣ, яъне ки мегаштӣ? Ай саволи додагӣ ман хафа шидӣ? Агар хафа шида бошӣ, бахшиш. Э, хаб кӯ, оли ман ҳисоб дорум. 35, 36.